тамошобинон муҳтарам, дар толори намоиши шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалии осорхонаи миллӣ офаридаи ходими хизматнишондодаи санъати Тоҷикистон Зиёратшоҳ Довудов бо номи Эҳё ба намоиш гузошта шудааст ки асари мазкур аз тарафи рассом соли 1982 омода гардидааст. Дар асар рассом сардафтари адабиёти муосири тоҷик, яке аз қаҳрамони Тоҷикистон Садриддин Айнӣ ва Максим Горкиро дар маркази асар тасвир намудааст. дар ин асари худ рассом инчунин симои шахсиятҳо, яъне шоирони классики тоҷик аз қабили Абу Абдулло Рӯдакӣ, Абу Али ибни Сино, Абу Райҳон Берунӣ, Зебунисо ва инчунин дигар шоиру нависандагони классики тоҷикро бо як маҳорати баланд дар асар тасвир намудааст. дар ин асар рассом дар байни гулҳо, дар байни манзараи зебои яъне табиат симои ин шахсиятҳоро бо маҳорати баланд тасвир намудааст. рассом дар ин асар бо як сабку услуби хоса дар жанри чеҳранигорӣ симои ин шахсиятҳои бузурги адабиёти тоҷикро бо як маҳорат ва истеъдоди баланд хеле моҳирона дар асар инъикос намудааст. аз дидани асарҳои мазкур тамошобинон якҷаҳон ғизои маънавӣ гирифта метавонанд. албатта дар асар рассом бештар рангҳои хунук ва гармро истифода бурдааст. инчунин рангҳои зарди пастро бештар рассом истифода бурдааст ва симои ин шахсиятҳоро хеле назаррабо дар асар тасвир намудааст. дар асар рассом симои сардафтари адабиёти тоҷик Садриддин Айниро ки дар даст яъне газета дорад, онро тасвир намудааст. инчунин симои Максим Горки ки дар даст китоб дорад, онро тасвир намудааст ва бештар дар асар бо як маҳорати баланд симои Абу Абдулло Рӯдакиро тасвир намудааст ки ӯ дар даст китоб гирифта ҳангоми хондан. инчунин симои Абу Али ибни Синоро тасвир намудааст ки ҳангоми яъне муолиҷа намудани яъне ҳангоми тайёр намудани доруворӣ хеле ӯ машҳур буд, онро тасвир намудааст ва дар асар инчунин симои Абу Райҳон Беруниро тасвир намудааст ки дар даст яъне глобус
آن رو گرفته است و یا میبینیم که در اینجا سیمای زیبونیسا رو که هنگام قرائت نمودن شعرهای خود رو تصویر خوانده ایستاده است، آن رو با یک مهارت و صمیمیت در اثر تصویر نموده است. رسام این اثر رو احیا نام گذاشته است و این یعنی از نو ملت تاجیک احیا، یعنی احیای ملت تاجیک و از نو مناسبت قوی مردم تاجیک نسبت به ادبیات، نسبت به فرهنگ گذشته خود رو در اثر با یک مهارت انعکاس نموده است.